Хонандагони Мактаби Санъати рақами 1 ба номи Лоиқ Шералии шаҳри Хуҷанд бо ташкили барномаи консертӣ аз фаъолияти солонаи худ натиҷагирӣ намуданд. Барномаи калони консертӣ дар театри давлатии мазҳака ва мусиқии ба номи Камоли Хуҷандӣ баргузор гардид, ки дар он хонандагони мактаби санъат аз нозукиҳои санъатӣ аз худ кардаашон назди устодону волидон ва дигар тамошобинон ҳисоботии эҷодӣ доданд. Дар даромадгоҳи театр устодону хонандагони муассиса бахши ҳунарҳои халқӣ, бадеӣ ва рассомиро ба намоиш гузоштанд. Муовини раиси шаҳри Хуҷанд Фирӯза Нуруллозода, намояндагони бахши фарҳанги мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ва дигар меҳмонон аз растаҳои оростаи хонандагон дидан карданд. дар консерти ҳисоботии хонандагоне ки дар маҳфилҳои гуногуни мактаби санъати рақами 1 таҳсил мекунанд, бахшҳои ҷолибро манзури меҳмонон намуданд. дар чорабинии идона волидони хонандагон ва дигар меҳмонон ширкат варзида аз истеъдоди таълимгирандагони ин муассиса бархурдор гаштанд. дар мактаби санъати ба номи Лоиқ Шералии беш аз 20 маҳфилҳои гуногун амал мекунад. хонандагони ин муассиса дар консерти ҳисоботӣ аз рӯи ҳама намуди маҳфилҳо барномаи ҷолиберо рӯи саҳна гузоштанд. барномаи консерти ҳисоботӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шуд. масъулини соҳаи фарҳанг ташкили чунин чорабиниро бар нафъи омӯзгорону хонандагони муассиса вобаста мекунанд, зеро онҳо бо ин васила то ҷои сатҳи дониши гирифтаашонро месанҷанд ва дар оянда барои боз ҳам сайқал додани истеъдоди худ кӯшиш менамоянд. ман бовар дорам ки тамошобинони зиёд аз ҳисоби волидайни худи хонандагон дар ин чорабинӣ ҳузур доранд. ман бовар дорам ки ин ҳамчун ба тариқи як барномаи фарҳангӣ, барномаи консертӣ ҳам ҳисоботӣ мешавад ва албатта ин чорабинӣ баъд аз пурра баргузор карданаш як мавриди таҳлил қарор дода мешавад ва мо бовар дорем ки баробари дастовардҳо инчунин мо аз баъзе камбудиҳое ки корҳое ки ба ҷом нарасида буд хулосабарорӣ карда соли ояндаи хониш, соли нави хониши 2021-2022 аз тарафи мусбии он дастовардҳои мусбие ки мо яъне ки шарафёб гардидем аз пайи ҳамон пайгирӣ мекунем. хонандагони бахши навозиши мактаби санъати рақами 1 дар саҳна созҳои зарбиро ба намоиш гузоштанд, ки диққати тамошобинонро то ҷое ба худ ҷалб намуд. онҳо бо истифода аз асбобҳои мусиқии гуногун оҳанги форамеро сароида истеъдоди навозандагии худро ба ҳозирин нишон доданд. барномаи консерти ҳисоботии мактаби санъати рақами 1 ба номи Лоиқ Шералии шаҳри Хуҷанд наздик 3 соат давом кард. дар ҷанбаст муовини раиси шаҳри Хуҷанд Фирӯза Нуруллозода суханронӣ намуда, ҳайати омӯзгорону хонандагони муассисаро аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр бо ташкили чунин чорабинии идона табрик намуд. вай таъкид кард ки соли гузашта бинобар паҳншавии бемории ковид ин муассиса барномаи консерти ҳисоботиро ба таъхир мононда буд ва волидону мухлисон давоми 1 сол инҷониб интизори мусиқии зинда буданд. ман аз номи худам ба тамоми ташкилкунандагони имрӯза чорабинӣ изҳори миннатдорӣ мекунам, хусусан ба директори мактаб маълима Малаева, ҳамаи устодон Насиба Ҳамдамова, маълима Ёдгорова ва дигар устодон ки инҷо заҳмат кашиданд ва таманно мекунам ки бо ин муваффақиятҳо дар озмуни дар пеш истода Тоҷикистон, ватани азизи ман, ҷойҳои сазовори Хуҷанд сазовор гарданд. ба ҳар якатон муваффақият таманно менамоям. ташкил ва баргузории консерти ҳисоботӣ дар ҳамаи мактабҳои санъати бачагона ва рассомии шаҳри Хуҷанд ба ҳукми анъана даромадааст ва он ҳамасола моҳи май гузаронида мешавад. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.